ассалому алейкум апа و خواهرای مهربان و همه کارگرای شرکت فابرلیک. اینک باز هم کاتالوگی ما نشد. یکم روزی کاتالوگا با همه شما تبریک میکنم. ما اویلیکای 3 هفتینه را این کارا در 2 هفته میگیریم. و رحمتی калон. Спасибо огромное сначала Всевышнему Аллаху, потом компанию Faberlic за такие возможности, ки мо за накои хонашин ҳамихе пулҳои калон кор мекунем. Ва каталоги мо нигоҳ кунед, бо чӣ хел парфюми зебо сар мешавад, парфюми нотакрор барои занҳои зиндадир ки зиндагиро дӯст медоранд ва барои шахсоне ки дар каталоги дуҳафтина номнавис мешаванд. хит продажа ана ҳамихел духиҳои зебо ки се намудаи нархаш 1000 рубл меистад, шумо дар 1 рубл ва 1 дирҳам да мебиёд ки ҳангоми шумо 1500 рубл ёки 230 сомон да заказ мекунед. Следующий каталог аз ҳар сеи ҳамин якташа интихоб мекунед па ухаро. бо чунин возможностиҳо ки болои шумо бо иштирокчии розыгрышҳои директорҳо мешавен, ман фикр мекунам бизнес кардан бениҳоят осона. бе ягон пул расход кардан шумо метавонед ки миллион пул кор кунед. барои ин аввал сабр, баъд наставники хуб. барои худо наставники хуб интихоб кунед. марҳамат, шахсоне ки мехоҳед ки ҳамроҳи ман кор кунед, рақамҳои маро экран танҳо занг назанед, дар ватсапам банависед. 24 соат ман дар хизмати шумоям. аз дидори ҳар яки шумо дар командаи худам бениҳоят шод мешам.